салом тамошобинони гиромӣ, шумо барномаи оинаи иқтисод ва ҷомеаро тамошо доред. барномае ки иқтисодро на ба забони мураккаб балки бо забони зиндагӣ баррасӣ мекунем. имрӯз мо суҳбат мекунем дар бораи молия, идоракунии молия, биржа ва иқтисоди молиявиву маърифати молиявӣ. дар барномаи мазкур мо даъват намудем доктори илмҳои иқтисодӣ, профессори кафедраи молияи факултети молия ва қарзи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Кошонова Манзура Раҳматҷоновна ва инчунин муовини декан оид ба илм ва инноватсия Зубайдов Ҷонибек, номзади илмҳои иқтисодӣ, доценти кафедраи молия. хуш омадед устодони азиз. агар иқтисодро нафаҳмем, пул моро ва агар иқтисодро бифаҳмем, мо пулро идора мекунем. масъалаҳои молиявӣ имрӯз қисми ҷудонашавандаи ҳаёти ҷомеа гардиданд. ҳар тағйироте ки дар иқтисод рух медиҳад, пеш аз ҳама ба зиндагии мардум таъсир мерасонад. пас барои ин масъалаҳо мо чандин суолҳоеро омода намудем ки пешкаши шумо мегардонем. мехостем ки дар бораи молия, муомилоти пул, инчунин дар бораи биржа каме суҳбат кунем. агар дар бораи иқтисоди молия сухан рондан хоҳем, мо бояд аввал донем ки иқтисоди молия чист ва чиро меомӯзанд ва чиҳоро дар назар мегирем. мо пеш аз ҳама иқтисоди молия ин як шакли иқтисод мебошад ва асоси назарияи идоракунии гӯем сармояҳоро таъмин менамояд ва барои пешгӯии фаъолияти ширкатҳо, барои гӯем ба роҳ мондани бозори молиявии коғазҳои қиматнок асос мегузаронад дар заминаи механизмҳои макроиқтисод, дар заминаи гӯем усулҳои миқдорӣ, яъне кӯмак мерасонад. ташаккури зиёд муаллимаи азиз. устоди гиромӣ, мехостам андешаи шуморо вобаста ба молиякунонии хонавода, яъне молияи хонавода бифаҳмем чӣ гуна бояд бароҳмода шавад ва кадом масъалаҳои молиякунонии хонавода бояд баррасӣ карда шаванд. хуб, саломат бошанд. имрӯз пеш аз ҳама зарурияти баланд бардоштани сатҳи саводнокии молиявии аҳолӣ фаро расидааст. мо бояд дастаҷамона кӯшиш ба харҷ бидем ки сатҳи саводнокии маърифати молиявии оиларо низ баланд бардорем ва сатҳи саводнокии молиявии аҳолӣ дар рушди иқтисодиёт чӣ гуна таъсири хешро мегузаронад. алахусус аҳолӣ вақте ки сатҳи саводнокии молиявиш баланд мешавад, истифодаи дурусти маблағҳои буҷаи оилаша таъмин карда метавонад. дар ин сурат имконияти ба вуҷуд омадани маблағҳои муваққатан озоди оила ташкил меёбад. дар сурати ташкил шудани маблағҳои муваққатан озод дар оила метавонад ки маблағҳои ғуннамудаашро та як муддати муайян нигоҳдорӣ намуда баъдан онро ба гардиши истеҳсолӣ ва ёки гузоштани пасандоз дар бонкҳо истифода барад. чунки агар маблағҳои муваққатан озод самаранок истифода нагарданд, ба хотири бозтавлиди сармоя равона нагарданд, мо медонем ки дар натиҷаи гузаштани як меъёри муайяни вақт ва бо дар назардошти ҳолати таваррумӣ маблағи муваққатан озоди бекорхобидаи оила қобилияти харидориашро гум мекунад. яъне барои харидорӣ кардани ҳамун ниёзи аввалиндараҷа бо ташкили маблағҳои иловагӣ зарур шумурда мешавад. ташаккури зиёд устоди гиромӣ. муаллимаи гиромӣ, мехостам андешаи шуморо пиромони ҷаҳонишавии иқтисоди молиявӣ яке аз масъалаҳои мубрам ва баҳсталаб шудааст бифаҳмам ва шояд ин бо масъалаҳои молиякунонӣ, рақамикунонӣ ва инноватсиякунонии иқтисодиёт, фаъолияти бонки сармаягузорӣ бошад ва мехост андешаи шуморо дар ин бобат бишнавам. саволи хуб аст, чунки ҳозир ҳамин масъалаи мубрам мебошад ва баҳсталаб аст. аз ин рӯ ман як мисол овардани ҳастам ки дар иқтисоди молияи ҷаҳонӣ бисёр мубрам мебошад. соли 2017 ва 2018 дар Россия ду бонки бонуфузи гӯем Россия гӯем Алиф Инвест ва Сбер Инвест, яъне ин
бонкҳои сармоягузорӣ ҳамин хел иқдом гирифтанд ки дар телефонҳои мобилӣ интерфейси худашонро яъне барномаи бозорҳои молиявии коғазҳои қиматнок яъне биржаҳоро насб намоянд. ин барнома аз чанд гӯем зина иборат дошт. яъне якум зина дар он буд ки онҳо бояд ба телефонҳо насб мекарданду ба аҳолӣ нишон медоданд ки ҳамин бозори гӯем биржа бозори молиявии коғазҳои қиматнок чӣ хел кор карда истодаанд. якум намоиш аз он иборат буд ки вай фақат тағйирёбии нархҳоя нишон медод. боло пас чӣ хел биржа кор мекунад. ва каме нагузашта гирифтанду фаъол карданд. ҳамина дарав эълон карданд ки мо аксия облигатсияро ба воситаи телефонҳои мобилӣ насб кардем ва аллакай хариду фурӯшашро оғоз кардем. дар ҳамин ҷа яъне бисёри аҳолӣ гӯем ҳамин шавқу рағбат пайдо карданд ки ҳамин аксию облигатсияро харидорӣ кунанд ва ҳамин гуна миллион сармоягузорон пайдо шуданд. яъне сармоягузорони инфиродӣ ё ки хусусие ки бозори гӯем биржаи русияро яъне бой ғанӣ гардониданд. ва дуюм иқдом аз он буд ки онҳо гирифтанду баъде ки хариду фурӯш зиёд шуд онҳо ҳамин гӯем сармоягузоронро яъне ҳамин аҳолиро гирифтану ба бозори ҷаҳонӣ аллакай ворид карданд. чунки берун аз Россия кадом биржаҳо вуҷуд доранд ҳамуноро яъне дар телефонҳо ки насб карданд онҳо аллакай ба биржаҳои ҷаҳониам ҳамроҳ шуда дар савдо дар мубодилаи ҳамин гӯем коғазҳои қиматнок иштирок карда якум фоида ба даст медароранд. яъне ҳамин вайҳо ҳамин рақамикунонӣ ҳамин хел корашона сабук кард ки ахона шишта онҳо дар ҳамин бозори молиявӣ ҳамчун иштирокчиёни асосӣ буданд. яъне рақамикунонӣ ин чӣ аст? ин як раванди доимо тағйирёбанда аст. фаҳмидед ҳамин рақамикунонӣ. ва вақте ки вазифаи рақамикунонӣ аз чӣ иборат аст? яъне пулҳои нақдиро чӣ гуна истифода мебаранд ва барои истифода барии ҳамин пулҳои нақдӣ механизмҳои иқтисоди молиявӣ ҳамчун аз хатарҳо раҳо додан, имкониятҳоро пайдо намудан ва иттилоот додан бо ҳамин се гӯем ҷузъи иқтисоди молиявӣ яъне кӯмак расонидан ба аҳолӣ ва дидан ки ҳамин пули нақд чӣ хел гирдгардон мешавад. ташаккури зиёд муаллими азиз. албатта шумо дуруст қайд кардед ва устоди гиромӣ аз шумо мехоҳам бипурсам ки дар бораи баландбардоштани саводнокии молиявии донишҷӯён дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисод Тоҷикистон чӣ тадбирҳо андешида истодаанд? хуб, саломат бошанд. пеш аз ҳама факултети молия ва қарз яке аз сохторҳои донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистонро ташкил медиҳад. бештар факултети молия ва қарз ба таъмини устодони дорои дараҷаи илмӣ дошта таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунад. имрӯз мо мебинем ки қисмати бештари устодони дарсдиҳанда устодони дараҷаи илмидоштаро ташкил медиҳанд. алахусус докторон ва профессорон низ ба донишҷӯён ҷиҳати баланд бардоштани саводнокии молиявишон дарс мехонанд. дар баробари ин дар садорати факултет тибқи нақшаи тасдиқнамудаи раёсати илм ва инноватсия дар давоми моҳ то 3 маротиба маҳфилҳои илмии донишҷӯён таҳти унвони таҳлилгар, бонкдор, молиячиёни ҷавон баргузор менамояд, ки ин метавонад дар баробари таъмини устувории минбарии донишҷӯён низ ба баланд бардоштани савияи дониши молиявии онҳо
мусоидат кананда бошад. Инчунин дар баробари ин дар факултет тибқи нақшаи пешбинӣ гардида ҳамасола маҳфили зермаҳфили зеҳд баргузор карда мешавад, ки бевосита таҳти раиси декани факултет ин баргузор мешавад ва дар ин ҷо алахусус мутахассис аз истеҳсолот даъват мешавад. матлаб аз ҷалби мутахассис ин пеш аз ҳама пайваст намудани донишҳои назариявӣ ва амалии донишҷӯён маҳсуб меёбад ва ин дар давоми сол якчанд маротиба низ баргузор карда мешавад. Инчунин донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи тавонокии молиявии донишҷӯён санаи 4-5 декабри соли 2025 озмуни олимпиадаи ҷумҳуриявӣ таҳти унвони маърифат ва амнияти молиявиро миёни донишҷӯёни муассисаҳои олии касбии кишвар баргузор намуд, ки дар он ҷо тамоми муассисаҳои олии кишвар фаъол буданд ва донишҷӯёнмонам низ дар баробари онҳо худро фаъол нишон дода сазовори ҷойҳои аввал ва ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. ва ҳадафи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон аз баргузор ва татбиқ намудани чунин чорабиниҳо ин пеш аз ҳама тайёр намудани мутахассисони эҷодкори соҳаи мебошад, на кормандони оддии дар оянда фаъолият кунанда. ташаккури зиёд устодони гиромӣ. мехостам дар бораи таҷрибаҳои ҷаҳонӣ мисоле меовардед, ки каме ҳам бошад ба шароити имрӯзаи ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқ карда шаванд. албатта он таҷрибае ки ман дар бораи давлати хориҷӣ гап задам, мо метавонем дар Тоҷикистонам ҳаминро ҷорӣ намоем. Чӣ гуна? Мо 3 банки бонуфуз дорем. гӯем Амонатбанк, Алиф сармоя ва ДС. албатта бисёри корхонаҳо маоши коргаронро ба воситаи Амонатбанк пардохт менамоянд. ва дар Амонатбанк ҳамаи мо ман худам ҳар рӯз вақти телефона мекушаям, дар ҳамон поёнаш 3 намуди асъор, яъне ҳам нишон метиҳанд тағйирёбии нархашро, ҳам баъзе банкҳо аллакай мефурӯшанд. дар ҳамин ҷо илова бар ҳамин метавонанд яъне коркунони бонк яъне интерфейси барномаи гӯем биржаҳои гӯем молиявиро дар ҳамин ҷо насб намоянд ва вақте ки ино насб карданд аллакай хариду фурӯшашро яъне нишон диҳанд. ҳамон ҷо касе хоҳад мехарад ҳамон саҳмияҳоро, касе хоҳад яъне илова мекунад, даромади гӯем иловагӣ мегирад. ташаккури зиёд устодони гиромӣ. бори дигар ёдовар мешавем, ки дар барномаи мо иштирок доштанд доктори илмҳои иқтисодӣ профессор Кошонова Манзура ва номзади илмҳои иқтисодӣ доцент Зубайдов Ҷонибек. худуми шуморо бори дигар ба барномаи оинаи иқтисод ва ҷомеа хушомадад мегӯем. дар ҳамин ҷо барномаи таҳия кардаи мо ба анҷом мерасад. бо шумо худоҳофиз мекунем. шоду пирӯз бошед. бо шумо буд Ҳусейн Носирзода.